идомаи барнома тавре қаблан маълумот дода будем хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ барои соҳибшиноснома гардонидани хонандагони мактаб чорабиниҳои маърифатӣ гузаронида шароити дастрасро ба онҳо фароҳам меорад аз ҷароёни ҳамин гуна корбарӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд гузориши навбатӣ маълумот медиҳад баргузории чорабиниҳои маърифатӣ ҷиҳати соҳибшиноснома гардонидани наврасони шонздаҳсола ба синни шиносномагирӣ расида ва фаҳмонидани меъёрҳои қонунгузорӣ дар самти шиносномадорӣ дар байни аҳолӣ ӯҳдадории иловагии кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ аст ки аз дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва хадамоти мазкур сарчашма мегирад маҳз натиҷаи ҳамин гуна корбарӣ аст ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд аҳолӣ бо ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият шиносномаи намунаи соли дуҳазору чордаҳ саривақт таъмин шуда истодааст бо ҳамин мақсад қабули дастаҷамонаи хонандагон дар нуқтаҳои шиносномавӣ ба роҳ монда шуда баъди омода гаштани шиноснома در وضعیت تنتنوی خوانندگان حجت معین کننده شهروندی را به دست میگیرند دوام می دو هفته ی خیر همین گونه کارگزاری خدمتی را به راه مانده خدمات شناسنامه‌ای و با قیدگیری شعبه وزارت کارهای داخلی نوحه دیوشتیچ و مکتب تحصیلات میونه عمومی رقم 29 نوحه واقع در جماعت دهات اسماعیل سومونی تشریف آورده زیاد از 20 نفر را صاحب شناسنامه گردونید. به همین منان مسئولین شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر پنجکن چوربینی ها در حدود جماعت دهات سرازم تشکیل мда хонандагони муассисаҳои таълимии ин минтақаро бо шиноснома таъмин ва дар маркази шаҳр бо фаъолон ва раисони ҷамъоатҳо корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузарониданд нозирони хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри исфара муҳассилини мактаби рақами шонздаҳро ба пуррагӣ ба шиноснома таъмин намуда бо хонандагони деҳаи чорқишлоқ корбарӣ намуда истоданд масъулини мизи шиносномадиҳии шаҳраки адрасмони шаҳри гулистон дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами дувоздаи шаҳраки мазкур бист нафарро кормандони хадамоти шиносномави бақайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияиспитамин дар доираи корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами се дувозда ва бистҳашти ноҳия панҷоҳчор нафар масъулини хадамоти шиносномави бақайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳриконибудом хонандагони синфҳои болои мактаби таъсилоти аи умуми рақами сиюҳафти минтақаи хизматиро соҳиби шиноснома гардониданд чунин чорабиниҳо ба нақшаи кории хадамотҳои шиносномадиҳи ворид ва минбаъд идома хоҳад ёфт зеро имкон медиҳад ки наврасон вобаста ба ҳуҷҷати асосии муайянкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ маълумот пайдо намуда дар муносибатҳои ҷамъиятӣ дониста амал намоянд